дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд семинари амалии назариявӣ ҷиҳати омӯзиши намуди крикет баргузор гардид. Ин чорабинии омӯзишӣ бо мақсади рушди ин намуди варзиш дар Тоҷикистон ва омода намудани варзишгарони пуртаҷриба ҷиҳати интихоби тими мунтахаби кишвар бо ташаббуси Федератсияи крикети Тоҷикистон роҳандозӣ карда шуд. Дар семинар наздик 50 нафар донишҷӯёну устодони коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Бӯстон ва хоҳишмандон иштирок намуда дониш ва малакаи маҳорати худро оид ба намуди крикет баланд бардоштанд. марҳилаи аввал тирамоҳи соли гузашта барпо намуде дар тамоми шаҳру вилоятҳои ҷумҳур рафта семинарҳои курсҳо ва семинарҳо гузарондем, то ки ҷавонон мактаббачагон бо ин намуди бозӣ шинос шаванд. марҳилаи дуюм бошад, аз моҳи баҳори имсол оғоз намудем байни коллеҷҳо ва мактабҳои олии ҷумҳурии Тоҷикистон барпо карда истодаем. мақсади асосии Федератсияи крикет ин дар сатҳи ҷумҳурии хубтару бештар барпо намудани бозии крикет ва аз миёни онҳо дастаи якачини ҷумҳуриро ҳам миёни бонувол ва ҳам миёни наврасон ҷавонписарон ташкил намудан, таъсис додан ва берун аз хориҷи кишвар рафта иштирок кардан аст. ба иштирокчиёни семинар мураббиён Абдуваҳоб Ҳакимов, Суннатулло Собиров ва 2 нафар мураббӣ аз кишварҳои Покистону Афғонистон нозукиҳои крикетро ҳам ба тарзи назариявӣ ва ҳам амалӣ омӯзониданд. бо ташаббуси Федератсияи крикети Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол дар муассисаи давлатии таълимии филиали коллеҷи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон бо иштироки омӯзгорон ва донишҷӯёни муассиса семинари омӯзишӣ аз намуди крикет ташкил ва баргузор гардида истодааст. дар семинари мазкур омӯзгорон ва донишҷӯён фаъолона айни ҳол иштирок карда ва тамрин намуда истодаанд. барои пурра намудани дастаи яккачини ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва мо кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки бештар донишҷӯёнамон дар сафи дастаи яккачини Федератсияи крикети ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гарданд. аз тарафи Федератсияи крикети кишвар ҳамаи иштирокчиён бо сару либос ва лавозимоти варзишӣ таъмин карда шуданд. маврид ба зикр аст ки бо ташаббуси Федератсияи крикети кишвар дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон чунин семинарҳо гузаронида шуда истоданд. ҳадафи асосӣ аз роҳандозӣ намудани ин тадбирҳо рушду ривоҷи ин намуд дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ва иштироки варзишгарони Тоҷикистон дар мусобиқаҳои бонуфуз мебошад.